салом, дуруд ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон. Ана бозам як масҷида дар пеш ҳастам ки се асра масҷид дар деҳаи мо. Ростига ман худам дар ҳамиҷа калон шудам, ҳамира 10 боро дидам, 100 боро дидам. Боре набуд ки ман пеши ҳамин биём. Як нав омадам, се асра масҷида. Я ҳамун даврое ки ҳозир медуроем дуруша ман нишон метам тона тамошо кунед. ҳам давраи қадим се аср шидаги бародаро. ҳама далелош қати ҳамаша ма пурсон пос кардам. Мегар не болоша нав мақсад солои саюз дакадан. Саюз да мега болоша кадан ки на чертаву чапа нашава гуфта. ин ҳозир медуроем тамошо мекунем. ина дӯстони азиз, ин масҷиди ки ҳозир мо намоз мехонем, масҷиди 5 вақтамон. ин масҷиди 5 вақтамон ай ростига. Ака меброем бародаро, мерем вайда. Ина ин масҷиди 5. Ана бародар меброем ай масҷид мо. Ана ки мерем ин масҷид дар ҳамин ақибай. Ина бародарои азиз, ин масҷид дар ана миҷа ина масҷиди се асра бародаро. Се аср шидагане. Ма мерем дар бораш шумо бо маълумоти паррара дар инҷа ҳастанд мегам барои мо шумо. Ина рафтем. Масҷиди се асра бародаро. Инҷа ҳамҷои ҷаноза мекардаги монай мақсад. Дӯстони азиз, медуроем бо ҳамаша пурратар барои мо шумо мефаҳмонанд. Дар инҷа устодо бародарои ман ҳастанд, бо пурратар карда мефаҳмонанд. Ассалому алайкум бародарои азиз. ина устод, яъне устод бо ина хеле ҳарфоро мефаҳма. ина чуноне ки шумо мебинед бинандагони азиз, дар инҷо бо солшумори ҳиҷрӣ ба ҳуруфоти форсӣ 1314 навиштааст, 1322 таърихи сохтани ҳамин масҷид аст. 5 сола сохтагӣ будана? Дар давоми 5 сол ин масҷид сохта шудааст. агар онро ба солшумори мелодӣ баргардонем, он 1896 сол мешавад ки асри 19-ро дар бар мегирад. асри 19-ро охирои асри 19, асри 20, асри 21 ҳоло. ина бародарои азиз, ина бибинед, се аср дар бар мегирад. чиқадар онҳо меҳнат кардан. то ҳоло аз ҳамон давра дарҳое ки онҳо сохтаанд бо нақшу нигори замонавӣ, он чиқа кандакорӣ кардан дар асри 19-ум то ҳол боқӣ мондааст. арчҳои сарсара кардам ҳамаш. ҳақиқат бовар ки се аср бадаҳа гуфтан осона. баландии масҷид қариб 4.5 метр. баландиш 4.5 метр ая. дар ҳақиқат 4.5 метр ира бинед. ина бародаро 4.5 метр. дар ҳамин тано дар ин сутунҳое ки шумо мебинед инҷо ҳатто навишта шудааст ки агар ҳозир мумкин бошад биё чӣ навиштагӣ? дар инҷо навишта шудааст ки холод 13 феврал 1926. ин холод забони русия я? холод ба забони русӣ навиштагааст. ин шоҳиди чандин воқеаҳо, фоҷиаҳое ки дар асри гузашта буд. аскари сурх омадага инҷо чӣ буда бошад? инҷо замоне буд ки аскарони шӯравӣ омада гарнизон карда дар ҳамин ҷо хоб буданд барои сохти барқароркунии ҳокимияти социалистӣ. мисол дар ин ҷо ташкил карда ҳамин шоҳиди ҳамин воқеаҳои бузурге буданд. дар ҳақиқат чизи таърихи айдаи. ина бародарои азиз, хеле коруборо дар инҷо дӯстои азиз. ин истумдам дар танаш чизе навистагӣ ҳаст. ҳамун чизора ина ҳамун саҳна барои баъзеҳо тааҷҷубовар бошад ки ин нахоҳад ки ҳамин 300 сол шуда бо се аср дар ҳақиқат охири асри 19, 20, 21 ва инак асри 21 аст. дар ҳақиқат се асрро ин масҷид дидааст. то ҳол барпой аст. ина бародарои азиз,
дарахат. Зинда бошед дӯстони азиз. Гирд ба гирди ҳам масҷид мегардем. Ина бингаред. Се асра масҷид. Ина дӯсто хай гуфтам ку болоша иш фироша навзадагиян. Рости гап. И дар ҳами деҳаи мора дар ҳами сари ёла мақсад ҳами деҳаи мо да кардагиян ки ҳаминҷода вақт шуда бобо калонҳои мо омада мақсад намоз мехондам. Ина мегам қадар деволаш ғавсай ки эра фақат айрӯи ҳамун навиштаҷотш фаҳмидан ки се аср шидага айрӯи ҳамун навиштаҷотш ира би мачти се асра. Ина бародарои азиз инами туғо баромадагия хайвал бо ина ина мақсад инами тарафаш тарафи қиблай. Инами тараф тарафи қиблай. Ини тараф тарафҳои бараш аз бо ма шумода нишон метавонам дӯстои азиз. Хай чанд боро ёро таъмир кардагиян, таъмир талаб кишидагия, таъмир кардагиян. И ҳама хел истодагия ина се аср меша. Ҳама хел истодагия бародаро. Девола ғавси шавали ма шумода нишон метавонам. Нигоҳ кунед чанд қадр ғавса. ҳамун дарай бародаро. Дӯстои азиз ина дари дарун акҳои ма, тағои амонум дари дарун ҳаст. Салому алайкум я бори дигар. Ина ҳама хел буда? Ина дароро бинед бародаро. Ина даро ҳама маълума ки ба даст кардагиян, а? Дӯстони азиз фақат андоваша нигоҳ кунед чанд қа ғавса. Андоваш чани кирпичи химо ғавса ира би. Андоваш чани кирпичи химо ғавса. Андоваш чани кирпичи химо. Ина дӯстони азиз ина. Ина дӯстони азиз иш фирша соли 1060. Соли 1960 фирша баъд алиш кардагиян қамиши бадагияю андовақати ина фақат ма шумо бо деволша нишон метавонам дӯстони азиз. Паҳми девола бибинед қариб 1 метр аст паҳми девол. Паҳми девол 1 метр. Ина. Акиҷа ҷо тангай ма шумо чӣ хел нишон метавонам ки ина дӯстони азиз паҳми девол 1 метр аст. Ина деволош 1 метриян. Ҳа чанд боро таъмир кардагиян дӯстони азиз. Боқи сарба дӯстони азиз ма дар бораи ҳамин банавор гирифтагиён банавор мегирам мегӯям зиёрат рафтем дарав дар иҷо менависанд ки хурофотпарастиву дигар не бародаро ин хурофотпарастием нест ягон вайш нест. Мақсад ки ина мо зиёрати ина моми Ширбибӣ рафтем зиёрати ина бузургворо рафтем зиёрати мазоро ҳамин зиёрати сари қаври момоам бибим бовам мерам ма зиёрат мегӯям зиёрат мерам мегӯям зиёрат ва аввалаш худо охираш худо як сабаб ай ҳамаш. Ва дӯстони азиз инами хоке ки шумо мебинед инами хоки сафед ина инами хоки сафеде ки дидаистен шумо ина дар дигар ҷоҳо ҳамин инами намиҷада инами хокоро ки шумо мебинед намиҷада дигар ҷода ина присипка кӯдакое ки навзодам присипка мекунанд ку таношон филх нашава гуфта присипка мекунанд. Ана мардуми мо айнами хоки сафед меоем мебаранд ҳамуро чихелӣ мекунанд дар дари дока мегиранд хок ворем хеле ордак ворем тани кӯдакҳоашонда ҳамхелӣ мекунанд. Инами хокора мара дар ёдам ҳаст кӯдакиҳои мо ки хоҳаромонда додаромонда ҳамтарӣ мекарданд ай хоки инами мақсад инами хоки сафед инами хоки сафед айнами ҷаҳо мебурем дар болои печка гарм мекарданд дар дари дока мегирифтану мақсад вай мекарданд и ягон вайш нестай аввалаш худо охираш худо ҳамон ай хок омадагем бо ба хок мерем ина ҳозир мекунам присипкаву дигаи чи ина мардуми мо то ман дар ёдам ҳаст мумкин то ҳозира ҳай мардуми мо присипкаро истифода набаранд бародарои азиз. ҳанам хеле гапу хабар ягон вайш нест ки ҷое ки мо мерем мо ҳамчун зиёрат мерем зиёрати бародарон зиёрати бобоҳо зиёрати бузургҳо зиёрати гузаштаҳо як ҳафта дарахшон мекунем боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба худо. ҷада нақлҳо зиёд бар зиёд рафт бародарои азиз акма ҳами вайра монда наметавонам барои шумо. мақсади гап ки ҳами деҳаи Сантуда Кангирд
ё ҳам солҳои қадим айрӯи ҳами шинидим айрӯе ки ман мақсад қатъӣ ё суҳбат кардаму гап задам ҳамин вақти қадим бидай вақти қадим ака дигар тоқа худованд худаш медонад бандаҳо дар яке таърихи дар таърихшиносо надонанд ҳар кас ҳам намедонад боқӣ сарбаланду хонобод бошед дар ки ҷое бошед набошед худованд ёру мададгартон бошад зинда бошед.